Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. Субҳи имрӯзаи мо аз ана ҳамин гулҳои хонагӣ сар мешавад. Ҳоло бачаҳои ман аз хоб бедор шуданд. имрӯз дар берун ҳаво бениҳоят хунук аст, -26 градус. Мактаб бачаҳои ман ба мактаб нарафтанд. Фақат Настяро ба мактаб мондам то синфи 4. имрӯз дистансионӣ будааст. Настя синфи 5 мехонад. ба ҳамин хотир ба мактаб гуселондам. Ҳозир бачаҳоро ҳамашонро ба зал даровардам. Форточкаро кушода ба хона ҳаво дароварда истодам. Камтарак хунук бошад ҳам 10 дақиқа форточка кушодагӣ бошад. ҳамин хел дӯстони азиз, ҳоло ана ин курткаҳоро шаб шуштагӣ будам ва ана ин ҷойҳо кашол мекунам, ки дар сушилка ҷой нест. ҳоло бошад субҳона тайёр мекунам барои бачаҳом. Барои Малика каша, барои калониҳо бошад сосиски курине ҳаст, ҳамин сосиска мепазам. Барои бачаҳо бошад калониҳо, ана ҳамин сосиска курине пухта истодам. Барои Малика бошад ҳозир каша мекунам, тайёр мекунам аз ана ҳамин кашаи рисовӣ, аз ҳамин каша ин бе ягон добавка. ҳамин кашаро беҳад хушро мехӯрад. Боз мехостам дар бораи ана ҳамин гречкаи ман набинед чӣ хел шудагӣ. ҳозир қошуқ мегирам, нишон медиҳам. Ана хӯҳарони азиз, ана ҳамин гречка шаб ана меро тар кардагӣ будам. Ина бинед чӣ хел варам кард. Ин гречка барои чӣ гуфта савол додагӣ будед. Хӯҳарони азиз, гречка барои онҳое ки вазн мепартофтанӣ ҳастанд, яъне лишний вес. хайр шахсан дар ҳолати ман ба ман кӯмак мекунад. 2 килогӣ, 1.5 килогӣ ҳар ҳафта вес мепартоям. Барои ман ин беҳад показатели натиҷаи беҳад хуб аст барои ман. Дар хайр интернет хондагӣ ҳастам, агар тез вес партоед, вазн партоед, ин нағз нест барои организм, барои вай ин нағз нест хулоса. ана ҳамин хел ман ҳозир ҳамин гречкаро мехӯрам барои субҳона, кофе менӯшам ва пас аз 2-3 соат ягон намуд хӯрок мехӯрам. Тамошобинони азиз, Ҳусейнҷон ба кружоки подготовительный меравад. Бо забони тоҷикӣ гӯем ба мактаби нулевой, дарси нулевой, тайёрӣ ба синфи 1. Дар детсад ба старши группа меравад ва ман ба кружок додагӣ ҳастам. Дар як ҳафта 3 маротиба ба кружоки ана ҳамин подготовительный группа меравад ва 3 маротиба ба кружоки варзиш меравад. Бо намуди греко-римская борьба машқ мекунанд. Аз синни 5 солагиш додагӣ ҳастам. ҳозир мехостам нишон диҳам ба шумоён, ки чӣ хел намин хел пешравӣ шуда истодааст. Ина бинед чӣ хел ҳарфҳоро беҳад педагогаш ҳам педагоги пешқадам будааст, беҳад опытный будааст. Давай вот это покажем. Ана тамошобинон бинед чӣ хел хушрӯ менависад. ҳамаи ҳарфҳоро аллакай ёд гирифтанд. ҳам Ҳасанҷон, ҳам Ҳусейнҷон. хайр хондан ҳоло наметавонанд, бо ҳиҷо мехонанд, лекин ҳарфҳоро пурра медонанд. ҳар рӯз боз худам 1 соат, ним соати, бисёртар ним соат машқ мекунем, барои он ки 1 соат барои инҳо беҳад вақти зиёд монда мешаванд, хаста мешаванд. ба ҳамин хотир ана бинед аз рӯи ана ҳамин обводит мекунанд, аз болои ана ҳамин менависану. ба ҳар ҳол ҳусни хаташон беҳад нағз аст. Барои подготовительный ин беҳад результати нағз аст. Что ты хочешь? Листать хочешь? Ана ин Ҳусейнҷон мехоҳад ки ба шумо нишон диҳад. ана тамошобинони азиз бинед аз рах баромадагӣ умуман ба фикрам ки ана ҳамин хайр аз тарафи кӯдак ҳам ҳаракат кӯшиш шуданаш лозим, лекин аз педагог, аз муаллим ҳам бисёр чиз вобастагӣ дорад. ин муаллимаро мо бо тавсияи якчанд модарону падарон ёфтем. Беҳад муаллимаи пуртаҷриба будааст. Ба ман беҳад мақбул шуд бо муомилааш бо кӯдак. Бисёр муаллимаи спокойный будааст гӯем. Дод намезанад, мулоим гап мезанад. ҳамин хел. Голову подними, чуть-чуть подними. Сильно не наклоняйся, поднимай голову. Всё. Сильно не наклоняйся. Давай, пиши.
имрӯз дарсҳои мо дистансион аст. Тамошобинони азиз, ба ҳамин хотир бачаҳо дар хона дарс тайёр карда истоданд. То пухтани обед ман камтарак ба инҳо кӯмак мекунам ва баъдан обед мепазем. ҳасанҷон ҳасанҷон ҳам дарс тайёр карда истодааст. 2 ҳафта боз кружокҳои Ҳасан Ҳусейн ҳам дистансион мерафта истодааст. Тамошобинони азиз, яъне вазифаро медиҳанд, мо худамо дар хона тайёр мекунем. молодец. дар ручку покажу. ман пештар ба шумо нишон додагӣ будам, модарони азиз, ана ин хел барои қапидани ручка, ана ин хел держатель беҳад чизи зарурӣ аст барои талабаи якумхон. ҳатман ба фарзандонатон харидорӣ кунед. аз ҳамин дар канцтоварҳо мефурӯшад. Давай, пиши теперь. Молодец. А букву Т не будешь ты? Т. А там, где галочка, да, ты будешь? Да, Ну, пиши да. пока, где галочки, потом будем делать дополнительно еще, хорошо? Таня Васильевна, ты посмотри и ты скажи, что надо сделать нам. Хорошо. ساعتی در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلای اینجا اما نانی گرم پخت. ана ҳамин хел бо равған пухтам нони гармро ва барои бача ана ҳамин кулча барои бачаҳо дӯстон. ҳоло бошад ман ба аптека меравам барои дору харидорӣ кардан барои Лоня, доруҳояш тамом шудагӣ. бачаҳоро мемонам ва баъдан ба аптека даромада барои Лоня ва Маша доруҳояшон тамом шудагӣ дору мегирам. доруҳоро ба мо бо рецепт медиҳанд, яъне аввал психиатр рецепт медиҳад. ана ҳамон рецепт 6 моҳ, дар муддати анами 6 моҳ ман метавонам дору харидорӣ кунам. ҳар 6 моҳ рецептро ман мекунам, ксерокопия мекунам, ксерокопияшро ба аптека медиҳам ва оригинали рецепт дар худам мемонад. ана ҳамин хел дору мегирам, намешавад. 3-4 рӯз боз бедору будам, тамом шуда буд доруашон, лекин бинам бедору намешавад. Лёня бо додзанӣ ҳамин хел шаб хоб намекунад. бозам ҳамин хел нерваш вайрон шуда истодааст. баъдтар ба хона медиҳам, влогамонро давом медиҳем. дар ин ҷо бошад тамошобинони азиз, ба пятёрка даромадам ва дар пятёрка ҳамин хел садбаргҳоро фурӯхта истодам. садбарг барои парни ва ба шумо аз ҳамин пятёрка камтарак навор кардам. марҳамат тамошо кунед. شاد روی زندگی از فیض و احسان پدر، نور باران عالمی از نوری رحمان پدر، پند و اندرز پدر باشد چراغی رهنما.
بنگرم بر زیر پایم من به چشمان پدر بنگرم بر زیر پایم من به چشمان پدر یوسفی گم گشت گرچی پادشاه مصر شد یوسفی گم گشت گرچی پادشاه مصر شد بود دایم تشنه رفتن به کنعان پدر خاطرم در هیچ جای فکری آرام نکرد جنت المأوای من یک کنج ایوان پدر جنت المأوای من یک کنج ایوان پدر لشکری اسکندر از سختی رها کرد پیر لشکری اسکندر از سختی رها. тамошобинони азиз, ана ман ба хона омадам, мехостам аз сумкаҳои харидагиамро ба шумо абзор кунам. Ана ин сумкаро барои модарам гирифтам. освещение он қадар нағз нест. Ана хел ана хоҳарони азиз, нархаш 1500 рубл беҳад нархи дастрас. Ана ин ба монанди саквояж дар самолёт метавонед ҳамчун ручной кладь. Ана ин хел гиред, ҳам ручкаи дастаи дароз дорад, ҳам майда дорад. Ана ин хел цветаш сабз аст, зелёный, беҳад цвети дар рӯшноӣ беҳад цвети хушрӯй аст. ба дарунаш ман либоси кӯдаконро дохтам, то ки сумка видаш хушрӯй шавад. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз, ин барои модарам, инашро барои худам харидорӣ кардам. нархи ин ҳам 1500 рубл. ин сумка беҳад ба ман маъқул буд. цветаш металликовый, материалаш плащовка, дар зимистон намекафад. ана хоҳарони азиз, ана ин тарз. боз ин ҳамчун рюкзак мешудааст. ана ин хел рюкзак мешудааст. ҳозир настенька нишон медиҳад ба шумоён. хулоса ҳам барои китф гирифтан мешавад. ана ва ҳамчун рюкзак. ана хоҳарони азиз, дарунашро бинед, беҳад аккуратни духтагӣ барои нархаш меарзад. агар ба касе писанд омада бошад, ман метавонам бо почта ба шумо равон кунам. цвети сиёҳаш ҳам ҳаст. нархаш 1500 рубл. ҳаҷмаш ҳам ана ҳамин миёна, ҳам кошелёк медозем, ҳам масалан ҳамроҳи кӯдакон ягон бутилка об дохтам мешавад. ана михел дӯстони азиз, ана ин тарз тамошобинон, ҳамчун рюкзак ҳам мешавад. беҳад ба ман маъқул шуд. ана хоҳарони азиз, ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. як бори дигар аз наздик нишон медиҳам ба шумо сумкаҳоро. дар ҳамин ҷо влогамонро ба охир мерасонем. хоҳарону модарони азиз, ташаккури зиёд ки бо мо ҳастед. ба канали мо обуна шавед, лайк монед. дар паноҳи худованд бошед.